алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаин саломатӣ хубай духтаракои хушрӯпеш япаи ҳанифа мо омадагем. Ҳамақа либосои фасону вардагай ҳозир дар рафти навор ҳамаш мода бо нишон метим. Инчунин нигоҳ кунен туҳфаҳои хушрӯра диден. Ҳамаи ҳаминора барои шумо подписчикони азиз туҳфа овардагиан. Касоне ки як кирта харидорӣ мекунад, аз ан ҳамино якта туҳфа мегирад. Бинед чихел хушрӯча ё аз ин ё аз ана ин модело туҳфа мегирад. Сачоқчиҳои фасони хушрӯ. А касе ки ду кирта харидорӣ мекунанд, ина марамад банни полотенцаи калон туҳфа мегиранд. Мана беҳтарин сифат доранд. Ҳамино ҳамаш туҳфа. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8-ум дарвоза, дуюм қаторҷои япаи ҳанифа мо. Тамошобино аз аввалин кирта сар мекунем модели новинка. Ира бинен чихел хушрӯ. И бори Тошкент не, бори Гуанҷушай. Сифати хубуш оригиналыш. Бинен чихел хушрӯ. Аз ин сиёшам ҳастай. Чанд пулаи? 400 бо арзон мешавад. 400 бо арзон мешавад. Тамошобино 400 380 сомон метиан. Бои киртара харидорӣ мекунен. Як сачоқчаи фасон туҳфа мегирен. Марамат ма рақамашона мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар бо метавонед муроҷиат кунед. Духтарако, платья гирифтанӣ бошад, нигоҳ кунен чихел платьяи фасон оварда япаи ҳанифа мо. Нигоҳ кунен охи. Турецкия аҷоибот будай ира бинен. Нархиш чанд сомай? Нархиш 400 сомон. 400 сомон ай духтаро остинош органза ям модели фасонай. И медонед двойка юбка ё булошум қали кофта хай хулас платья фасон шудагай. Мана марамат каседа дар корай 400 сомон дар ҷои япаи ҳанифа мо бори нав. Баъд медонед касе аз ин кирта харидорӣ мекуна, анам хел туҳфаош мора интизора метонен ки як сачоқи фасон ё я набораки хушрӯ туҳфа гирен. Ҳамаш турецкия диден. Марамат ана и платьяҳоям новинка. Ира чанд карден? Ино 280 сомон. Ёш боша бо 280 сомон будай духтаро нигоҳ кунен чихел хушрӯ. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8-ум дарвоза, дуюм қаторҷои япаи ҳанифа мо. Ина двойкача платьяча бисёр овардагиан. Шумо бо метавонен биёен ай пеш бинен. Ина чизе ки мебинен дар навор бо арзон мекунанд. 280 сомон. Марамат биёен духтаро. ҷои япаи ҳанифа мо. Страничкашонам адметид мекунам. Бодроен дар страничкаи хичон бо вай кунен. Тамошо кунен бинен новинкошон бисёрай. Доставка доранд. Агар омада натонен, нависен хичон шумода доставка мекунам. Духтаракои хушрӯ ина марҳамат киртои балшмерка. Безрукавкои фасони балшмерка мепурсен марҳамат дар ҷои япаи ҳанифа мо ҳам киртои хушрӯ омадай. Ҳама намиха безрукавкои фасони хушрӯ омадагай. Биёен ай пеш бо бинен то 62-64 размер астай. ҳам қохушрӯанира бинен. Бозори Корвон медонам ки занҳои азиз бисёр мепурсен дар бораи размерҳои калон. Мана марамат апаи ҳанифа мо овардагай намхе киртачаҳои фасони размерҳои калона. Чанд сомай апа? 280 сомон кирто ҳамаш натуралкай. Бинен чихел хушрӯане. Марамат ина 280 сомон духтагӣ тайёр пешакош украшения кардаги дар ҷои апаи ҳанифа мо. Мана беҳтарин моделако биёен. Диден бо як кирта мехарен. Тамошобино аз анами сачоқо ё ки аз ана ин моделиш якта туҳфа мегирен. Ам қохушрӯи астай ки бовар кунен беҳтаринай. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8-ум дарвоза, дуюм қаторҷои япаи ҳанифа мо. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Бо нависеншона доставкатон мекунанд агар омада натонистен. Ва духтаро нигоҳ кунен чихел киртачаи фасони хушрӯ овардай апаи ҳанифа мо барои шумора. Мана марҳамат каседа дар корай. Бовар кунен кирта беҳад хушрӯ. Тройкаян ино. Нигоҳ кунен тройкачаи фасон. Беҳтарин модел. Вайш натуралкай материалш ранги бархат метова. Бори новинка. Стили турки. Мана комбинированияй. Тамошобино комбинированияй диден кожа дорад. Баъд вай дора кори дастӣ рафтагай. Ҳам да кофтичкаш ҳам дар камзулчаш кори дастӣ рафтагай. Марамад ина каседа дар корай духтарако 450 сомон. Ай пеш аҷоибот хушрӯай. Размерош чихелай? Стандартан?
нест ба размер қатиян размер дора на то 52 то 52 размер будай тамошобино 52 турки марамат биёен ай пеш бо бинен инаи дарозшам ҳастай инаира бинен камзулуш бо дарозтарай ям тройкай нархш ям 450 сомон бозори корвон тарафи тило бозор даян тамошобино марамат ҳаштум дарвоза дуюм қатор бо касе ки аз замино харидорӣ мекуна як туҳфа соҳиб мешаванд соҳиб як туҳфаи фасон мешавад ё анам хел сачоқчаҳои фасон ё ону наборчаи хушрӯ диден беҳтарин вариант доставкаям ҳаст ана киртои фасон тон овардаи занҳои азиз дар ҷои апай ҳанифамо анам хе киртои хушрӯ шумора интизорай марамат биёен нигоҳ кунен размерош то размери 62-64 ҳастай размерои калон мепурсидан ина марамат апай ҳанифамо овардагиайтона нархошон нигоҳ кунен натуральни ваяй балхая натуральни балх беҳад хушрӯ тигровиш 400 сомонай ина расветкоша бинен чӣ хушрӯай тигрош 400 сомонай однотониёш боша 350 сомон ино копия люксои туркияй тамошобино марамат инами 1000 сума 1200 сумара копия люксоша ина однотонишам бинен чӣ хушрӯай расветкош марамат агар наворда хушрӯ надида бошен шумо нависен суратошам мепартоянд боварӣ дорум маъқултон мешавад барое ки моделиш аҷоибот хушрӯай ҳам мисол размерои майдада ҳам размерои калонда беҳтарин моделай мана марамат занҳои азиз ҳатман пеши апай ҳанифамо биёен бозори корвон тарафи тило бозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои апай ҳанифамо инчунин тамошобино нигоҳ кунен касе ки аз ҳамин куртаҳо харидорӣ мекуна соҳиби як сачоқи фасон ё як инами намуд набораки хушрӯ мешава марамат бинависен шуна дар равакак шумода равон мекунан ё биёен хушрӯгии плашора бинен духтаракҳои хушрӯ нигоҳ кунен апай ҳанифамо янамуд плаши фасон овардай нигоҳ кунен аҷоибот аз размери майда сар карда то размери 60 ҳастай ина бинен пушчамя бо нишонтиен мана бинен духтаракҳо чихе фасонакай марамат сезони ҳамино омадааста ина плашгир бошен бо гарма как мегира 300 сомон ай бовар мекунен нархш 300 сомон и ваяя пашифи туркияй пашифи туркии фасонай марамат ина биёен ай пеш бо бинен духтаро касе бо аз ҳами плашо якта харидорӣ мекуна соҳиби як туҳфаи дигар мешаванд ё ина михе сачоқча мегирен ё набори фасон мегирен марамат уна набори хушрӯ дар ҷои духтарако диден бозори корвон тарафи тило бозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои апай ҳанифамо интихоби хеле зиёди янам хеле либосҳои хушрӯ ина тамошобино нигоҳ кунен безрукавкои фасон занҳо размерои балишмерка мепурсиден ина апай ҳанифамо шумода овардагиай бинен аз ҳами 48 то 58 размер ҳастай расветкоша бинен чихе хушрӯчаанд саб букакан ба гар мегирада ҳам остиндорш буд ҳам ина ози беостиншам овардагиа нархшон чандай нархшон 400 сомон 400 сомон духтарако бинен чихе хушрӯай марамат ина каседа дар корай ҳатман пеши апай ҳанифамо биёен я бор қафошам нишонтия нигоҳ кунен чихе лай мана нархшон 400 сомон успет кунен биёен бозори корвон тарафи тило бозор ҳаштум дарвоза тамошобино дуюм қатор ҷои апай ҳанифамо рақамашон ҳаст дар экран нависен бо шумода пурра мефаҳмонанд бо медонед ира харидорӣ карден духтаро соҳиби я сачоқчаи фасон соҳиби я туҳфаи хушрӯ мегарден и қабори хушрӯ овардаи тамошобино апай ҳанифамо ира бинен двойкачада гап нест беҳад двойкачаи хушрӯ овардиян 250 сомон ина нархшам беҳтарин нархай материалаш двухниткаи фасонай материалаш марамат бинен стилни фасон 250 сомон дар ҷои апай ҳанифамо ина намучам астай иам 250 сомон духтарако бо якта аз ино харидорӣ мекунен соҳиби туҳфа мегарден марамат ина биёен ай пеш бо борошуна бинен расветка астай шумо нависен бо сурат мепартоянд бозори корвон тарафи тилло бозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои апай ҳанифамо тамошобино ино ҳамаш туҳфаянд диден якта ки харидорӣ карден якта аз анамино туҳфа мегирен духтарако размери майда дар корай то на размери калон дар корай марҳамат анамихе куртои фасон дар ҷои апай ҳанифамо нигоҳ кунен ҳам размери майда доранд ҳам размери калон доранд бинен чихе хушрӯ нархошон 400 сомонай то 62 размер астай бовар мекунен нигоҳ кунен чихе хушрӯ меиста ҳам ина духтаракҳои харобакда мисол размерои майда ҳам ина
размерои калон беҳад варианти хушрӯ 400 сомон стили туркияи пашифи туркияи тамошобино марамат касе дар кораи материалошда гап нест биёен пеши апаи ҳанифамо бозори корвон тарафи тило бозор 8 дарвоза 2 қатор духтараку бо аз и кирто якта харидорӣ мекунен яктаи дига туҳфа мегирен нигоҳ кунен бо чихе апаи ҳанифамо шумода туҳфаҳои хушрӯ тайёр кардагиай мана инам полотенцое ки шумода туҳфа метиҳан ҳамаш туркияи дӯстони азиз беҳад хушрӯай иҷада ҳам лицевоиш ҳастай ҳам мисол баниш ҳастай касе ки мисол дута кирта харидорӣ мекунад лицевой баниша падарка мегира калони хушрӯша касе ки мисол якта кирта мегира мана ино якта туҳфа мегира иноям калонаки хушрӯай турецки тоза хулоса биёен духтаро духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен чихе киртаи фасон омадай дар ҷои апаи ҳанифамо беҳад хушрӯчае диден чанд вай омадагай расветкаҳои хушрӯ материалошон ҷакардаяй нархшон чанд сумай 250 сомон то 58 размер астай 250 сомони марамад ина каседа дар корай ҳатман пеши апаи ҳанифамо биёен оз дига цветошам астай биненда чихе хушрӯай мана марамад ина пуштагишона бинен духтаро чихе фасонакан 250 сомон беҳад материалшам хучам фасон и тигровка чанд сумай иям зур будая и чанд пулай хала 250 сомон иям 250 сомон марамад духтаро дидем барои шумо ҳамаи ҳамино 250 сомонӣ бо касе ки аз анами киртои хушрӯ якта харидорӣ мекуна як туҳфа интизораиша диден инами ё ҳамаш туҳфае барои шумо сачоқчаҳои туркӣ бозори корвон тарафи тиллобозор 8 дарвоза 2 қатор ҷои апаи ҳанифамо барои маълумоти бештар марамад рақамошон ҳаст муроҷиат кунед духтаро распродажаи калон рафтестай духтарако дар ҷои апаи ҳанифамо дер накунен нигоҳ кунен инами шӯбачаҳо ҳамаш 300 сомонӣ шид аксияи калон ҳози якта ба якта нишон метиҳанд иҷада бисёрай ина кадомеша мегирен 300 сомон бовар кунен беҳтарин нарх додестиян успед кунен биёен айпеш бинен тедича ина палто ина хели шӯбоҳо ҳамаи ҳамин 300 сомон бозори корвон тарафи тило бозор даян марамад ина инора бинен инаи двойкаи туркӣ хулас ҳамаи ҳамин 300 сомон бозори корвон тарафи тило бозор 8 дарвоза даян 2 қатор марамад биёен айпеш бо бинен инамино кадомеша мегирен 300 сомонӣ мана бинен чихе хушрӯчаян ира бинен ино 450-500 мефурӯхтанд ҳозир 300 сомон кашмирай материали ваиш будиден чихе фасончай 300 сомон ҳатман биёен духтаро распродажа духтаро нигоҳ кунен инамино ҳамаш бори пекинай марамад нархошуна 100 сомон кардагиай апаи ҳанифамо 180 мефурӯхтанд ина ҳозир 100 сомонӣ шид успед кунен биёен духтаро инаи курткачаям 100 сомон бозори корвон тарафи тило бозор даян 8 дарвоза 2 қатор инаи киртоям 100 сомон киртои фасонам 100 сомон духтарако мана нигоҳ кунен чихе хушрӯан 100 сомон распродажаи калон дар ҷои апаи ҳанифамо биёен духтаро размеро ҳастай ина модело расветкаҳо ҳастай успед кунен биёен айпеш бинену харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тило бозор 8 дарвоза 2 қатор ҷои апаи ҳанифамо ҳар он чизе ки мебинен ами айни замон 100 сомон иям 100 сомонай ваура диден чихе хушрӯ духтарако 100 сомон ина успед кунен касе дар раса ина биёен бигирен инаи базоошам 100 сомонӣ шид иҷада болопӯшам ҳастай киртаям ҳастай курткаям ҳастай чизе мегирен ҳаст инаи нигоҳ кунед ванклифт духтарако ванклифтҳои фасон размерош ҳаст калон майда марамад 100 сомон шид аксияи навбатӣ дар ҷои апаи ҳанифамо нигоҳ кунед инами кожанкаҳои хушрӯра ҳамаша 200 сомон кардагиянд марҳамат аксия рафта истай 350 мефурӯхтанд ҳозир 200 сомон шид марҳамат инаиям хушрӯи безрукавкачаи фасоне аст ки двойка инаи кирто двойко кадомеша мегирен ҳамашон 200 сомон шидагияй нигоҳ кунед инаи киртачо бозори корвон даян ина болопӯшако кадомеша гирифтен хулас 200 сомон бозори корвон тарафи тило бозор марҳамат 8 дарвоза 2 қатор инаи жемпира диден 200 сомон шидай духтаро бовар мекунен беҳтарин аксия бисёрай духтаро арзон кардагиян ҳамаи чизошуна шумо биёен хубтарш айпеш тамошо кунен боварӣ дорам ки маъқултон мешава рақамошон ҳаст дар рӯи экран страничкашон отметид кардагием ина биёен аз 100 сомон сар мешава нархи апаи ҳанифамо
тамошобинони азиз хушругии ира биненухи мана бори навинка дар ҷои апай анифамо 400 сомон ҳамаи расветкаҳо ҳастай бори оригинал нигоҳ кунен натуралкай материалаш охя намуд хушруваина киҷое рафтанӣ бошен модели беҳтарин мана бинен бо и расветкаҳоша бинен чихе фасонай ҳамаш багатия диден коричневи сери сиёҳ дигару дигар то 62 размер ҳастай духтарако варианти беҳтарин мана куртои хушрӯ дар ҷои апай анифамо бозори корвон тарафи тиллобозор 8 дарвоза 2 қатор биёен бо айпеш бинен ина пуштаги хичона бинен чихе хушрӯай цветаш то 62 размер ҳаст биёен гирен духтаро бо агар ёра харидорӣ карден як тӯҳфаи дигатон метиҳанд тӯҳфа як сачоқи фасони туркӣ